дастури тавсиявии тартиби ташкили корҳои пешгирикунанда оид ба хатари паҳншавии бемории сироятии COVID-19 ва дигар бемориҳои сироятӣ дар масҷидҳо ва дигар марказҳои динии ҷумҳурии Тоҷикистон. дар масҷидҳо ва дигар марказҳои динии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади пешгирии паҳншавии бемории сироятии коронавируси нав COVID-19 ва таъмини беҳдошти санитариву эпидемиологӣ дар байни кормандони масҷидҳо, намозгузорон ва муроҷиаткунандагон чунин чораҳо дида шаванд. пешгирӣ ва безараргардонӣ дар тамоми масҷидҳо ва дигар марказҳои динии ҷумҳурии Тоҷикистон бо тавсияи мутахассисони санитарӣ эпидемиологӣ. дар даромадгоҳҳои масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ ташкили гузаргоҳи безараргардонӣ бо таъмини маҳлулҳои зидди уфунӣ ва ҳароратсанҷи фосилавӣ, санҷиши ҳатмии намозгузорон ва муроҷиаткунандагон ба масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ тавассути ҳароратсанҷи фосилавӣ бо мақсади маҳдуд намудани ашхосе ки таби баланд ё аломатҳои бемориҳои роҳҳои нафас доранд. дар ҷойҳои муайян ва намоён овезон намудани навиштаҷотҳои бениқоб даромадан манъ аст ва бо даст салом кардан ва оғӯш гирифтан манъ аст. аз ҷониби кормандони масҷидҳо ва намозгузорон дар замони адои намозҳои панҷвақта ибодат ва муроҷиат намудан баҳри машварати динӣ, пӯшидани ҳатмии воситаҳои муҳофизати шахсӣ бо риояи фосилаи иҷтимоӣ на камтар аз 1.5 метр, риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ, мунтазам шустани дастҳо, истифодаи воситаҳои безараркунанда, инчунин безараргардонии ҷойҳои корӣ, фаршҳо ва ҷойнамоз, мизҳо, воситаҳои техникӣ ва дигар ашёҳое ки дар фаъолияти хизматӣ истифода мешаванд. қабл аз оғози кор мутобиқи реҷаи назоратӣ бояд тозакунӣ ва безараргардонии умумии биноҳои масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ бо истифода аз воситаҳо ва маҳлулҳои безараргардонӣ гузаронида шавад. ташкили корҳои беҳдоштӣ ва безараргардонии биноҳои масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ барои кор бо муроҷиаткунандагон аз он ҷумла утоқҳо на кам аз 1 маротиба дар давоми ҳафта дар як рӯз ҳадди ақал то 15 дақиқа 5 маротиба ҳавои утоқҳои масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ тоза карда шавад. мунтазам огоҳ намудани намозгузорон ва муроҷиаткунандагон ба масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ дар бораи риояи қоидаҳои санитарӣ, гигиенӣ ва тавсияҳои мутахассисон оид ба пешгирии бемории сироятии COVID-19. дар сурати тасдиқ шудани сирояти коронавирус, масҷиди мазкур ё маркази динӣ бояд фавран барои намозгузорон ва муроҷиаткунандагон баста шавад. фаъолияти масҷидҳо ва дигар муассисаҳои динӣ ки дар онҳо талаботи гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ вобаста ба пешгирии бемориҳои сироятӣ аз ҷумла COVID-19 риоя карда намешаванд, боздошта мешаванд. дастур оид ба истифодаи воситаҳои муҳофизати шахсӣ барои пешгирии бемории сироятии COVID-19 ҳангоми воридшавӣ ба масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ ки имомхатибон, намозгузорон ва муроҷиаткунандагон қарор доранд, пӯшидани воситаҳои муҳофизати шахсӣ, ниқоб ва дастпӯшакҳои яккарата тавсия дода мешавад. риояи қоидаҳои истифодаи ниқобҳои яккаратаи тиббӣ. мураттабан бинӣ ва даҳонро бо ниқоб маҳкам кунед то байни рӯй ва ниқоб роҳ намонад. ҳангоми истифодаи ниқоб ба он даст нарасонед ва баъди кашидани ниқоби истифодашуда дастҳоро шӯед. агар ниқоб тар ё чиркин шавад, фавран онро иваз кунед. баъди ҳар 2-3 соат ниқоби тозаву хушкро истифода баред. ниқобҳои яккаратаро такроран истифода накунед. онро баъди кашидан дарҳол ба партовгоҳ партоед. ҳангоми ворид шудан ба масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ, инчунин зиёрати ибодатгоҳҳо ҳатман воситаҳои муҳофизати шахсии яккаратаро истифода карда, онҳоро баъди истифода ба халтаи полиэтиленӣ андохта даҳонашро маҳкам баста ба партов партофтан лозим аст. баъди кашидани воситаҳои муҳофизати шахсӣ ҳатман
шустани дастон бо собун тавсия дода мешавад. Агар чунин имконият вуҷуд надошта бошад, дастонро бо сачоқчаҳои тар тоза кардан лозим аст. замони омадан аз ибодат ба ҷои корӣ ё хона дастону рӯйро бо собун шуста, гулӯ ва биниро ғарғара кардан зарур аст. ҳангоми вуҷуд надоштани имконияти шустани дастон бо собун бо маҳлули безараркунанда ё сачоқчаҳои тар тоза кунед. маълумот дар бораи чораҳои пешгирӣ дар давраи вазъи ногувори эпидемиологии бемории сироятии COVID-19. сирояти коронавируси нави COVID-19 яке аз бемории шадиди роҳи нафас мебошад, ки дар натиҷаи зуҳуроти коронавируси нав SARS-CoV-2 ба вуҷуд омадааст. вируси SARS-CoV-2 мувофиқи қонунгузории самти таъмини амнияти санитарию эпидемиологии ҷумҳурияи Тоҷикистон ба гурӯҳи патогении хавфноки 2 тааллуқ дорад. сирояти коронавирус асосан дар шакли сабук ва вазнини мӯътадил ҷараён мегирад. шакли вазнини беморӣ чун бемории шадиди респираторӣ ва пневмония, илтиҳоби шушҳо мегузарад. давраи инкубатсионии беморӣ аз пайдоиш то зуҳур кардани нишонаҳои беморӣ. давраи инкубатсионии беморӣ аз пайдоиш то зуҳур кардани нишонаҳои беморӣ 14 рӯзро ташкил медиҳад. роҳҳои сироятёбӣ чунин мебошанд. манбаи асосии сироят шахси бемор аст. вирусҳо аз инсон ба инсон бо роҳи ҳавоӣ, қатрагӣ ба воситаи моеъҳои респираторӣ ҳангоми атса задан ё сулфа кардан мегузаранд, яъне шахсони солими дар наздикии бемор қарор дошта метавонанд аз қатраҳои ба сатҳи пардаи луъобии роҳҳои нафаскашии онҳо воридшаванда сироят ёбанд. ҳангоми истифодаи ашёҳои шахси бемор дар онҳо моеъи роҳҳои нафаскашӣ боқӣ мемонад. сироят ёфтан мумкин аст. аломатҳои сирояти коронавирус инҳоянд: таби баланди бадан, сулфаи хушк, душвор шудани нафаскашӣ, дарди мушакҳо, камқувватӣ, афсурдагӣ, ҳис накардани бӯй ва мазза, дар баъзе ҳолатҳо дарди сар, хунпартоӣ, хунтуфкунӣ, нишонаҳои иллати меъдаву рӯда аз ҷумла дилбиҳузурӣ, қайкунӣ ва дарунравӣ. пешгирии сирояти коронавирус бо мақсади кам кардани хатари сироятёбии кормандони масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ, имомхатибон, намозгузорон ва муроҷиаткунандагон ба сирояти коронавирус риояи талаботи зерин ба маврид аст. пӯшидани ниқобҳои яккаратта тавсия дода мешавад. дастҳоро ҳамавақт тоза нигоҳ доред, онҳоро тез тез бо собун шӯед ва ё бо маводи безараркунанда тоза кунед. кӯшиш намоед, ки бо дастони ношуста ба даҳон, бинӣ ё чашмон нарасед. одатан ламси ин ҷойҳои бадан ғайри ихтиёр ба ҳисоби миёна ҳар соат 15 маротиба сурат мегирад. қабл аз шурӯъ кардан ба таҳорат дастҳоро бо собун шустан мувофиқи мақсад аст. ба масҷид бо таҳорат омадан беҳтар аст. то ҳадди имкон бо дастон, ҳатто бо дастпӯшакҳо ба рӯй, бинӣ ва чашмон расидан нашояд. зеро ҳангоми намозгузорӣ чанд маротиба пешонӣ ва дастҳои худро ба рӯи ҷойнамоз мегузоранд. бинобар ин хавфи тамос бо ин васила меафзояд. ҷойнамоз ва воситаҳои безараргардонии дастҳоро ҳамроҳи худ гиред, то дар дилхоҳ ҳолат тавонед дастонатонро тоза намоед. дар ҷойҳои серодам, масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ эҳтиёткор бошед. кӯшиш намоед, ки ба ашёву лавозимоти дар он ҷой қарор дошта инчунин ба рӯятон даст нарасонед. вирусҳо аз бемор ба шахси солим бо роҳи ҳавоӣ, қатрагӣ, ҳангоми атсазанӣ, сулфа мегузаранд. бинобар ин масофаи на кам аз 1.5 метрро риоя кунед. сачоқчаҳои тарро ҳамроҳи худ гиред ва доимо ҳангоми атсазанӣ ва сулфа даҳону биниятонро бо сачоқча пӯшонида онро ҳатман ба партов партоед. ғизоро аз қуттӣ ё зарфи умумӣ, ки ба он ангушти дигарон расидааст, истеъмол накунед.
ба ҳамдигар бе фишурдани дастон аз масофаи муайян салом диҳед. тарзи ҳаёти солим муқобилияти организмро ба вирус зиёд мегардонад. реҷаи солимро риоя кунед. ғизоҳои таркибашон аз сафедаҳо, витаминҳо ва минералҳо ғанӣ бударо ҳатман истеъмол намоед. чораҳои пешгирӣ дар масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ. барои пешгирӣ ва ҳифзи шахсӣ аз мубталошавӣ ба бемории сироятии коронавирус тавсияҳои зерин дода мешаванд. ташкили утоқи муваққатии изолятсионӣ барои кормандони масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ, намозгузорон ва муроҷиаткунандагоне ки нишонаҳои эҳтимолии беморӣ доранд ё онҳое ки сирояти шубҳанок ё аломатҳои бемории сирояти коронавируси навро доранд, ҳангоми эҳсос кардан ё пайдо намудани аломатҳои бемории ба зуком монанд сирояти шадиди вируси респираторӣ ба дармонгоҳҳои тандурустии маҳалли зисти доимӣ ё шуъбаҳои ёрии таъҷилӣ муроҷиат кунед. кормандони масҷидҳо ва дигар марказҳои динӣ ки бо шахси бемор дар тамос буданд бояд аз ташхиси сирояти коронавирус гузаранд. доираи онҳое ки бо шахси бемор дар тамос шуданд муайян карда шавад ва оид ба вуҷуд будани аломатҳои бемории роҳҳои нафас пурсуҷӯ карда шаванд. ҳар касе ки бо шахси бемор дар тамос шудааст бояд 14 рӯз қоидаҳои худҷудоикуниро риоя намоянд.